Салом духтаракои азизи ман, комментарияда бо савол додиянд ки шумо дар ки ҷо кор мекунед. Ман фирмада кор мекунам, мерчендайзер. Кори ман инами где-то 28 вкус борои инами кашачка. Инамиё ҳамаш борои моянд. Миём инамиёра соз мекунам, ба остатки проверка мекунам, ценникоша мемонам. Агар дар склад бори ма боша, миёрам дар витрина мемонам. Намхе созшон мекунам, фото до, фото после мекунам, чтобы фото отчет кунам. Ҳама инамиёра зависшит мекунам. Баъд всё магазинма маҳкам мекунам, мебром. Бо дальше дига магазин мерам. Дар як рӯз бояд максимум 7-8 магазин кунам. Агар магазиное ки боша ки борош бисёр боша, борош мондагӣ набоша, ман 7-8 намекунам. Агар ин магазинда ман допустим уже дина будам, омадам ҳамаи чизма соз кардам, имрӯз меом просто сурат мегирам, мебром. Всё по-моему. Дига ягон кори қин надорад. Намхе созшон мекунам, мебром. Ҳамин телефона бифаҳми, ҳамаша мисол тез мекунем. Бо дальше омадам ҳамҷада ҳами корма, ҳами касбма давом додам. Намхе духтарако. Кори ман инам фақат кашачкояй. Борои ман фақат кашачкаяй. Яке гуфтам ку 28 намуд вкусай. Шебаяй, инай дремисай, perfect fit-ай. Бо инам perfect fit дига намудшай. Инам ё ҳамаш борои маянд. Вискас, шеба. Ё уже ваянд. Влажный корман. Влажный кормош инай ёяй, ё сухой корман. Инай ё ҳама сухой корман. Ирам аймаяй. Хай вискас, инай китикет. Борщица кор мекардам аму Язданияда. Баъд чанд қапишако будам, бечораҳо гишна будам, ба фақат инами китикет мехаридам, мебурдум, медодум. Хушрӯ мехӯрдам амира. Ҳами ки медромадам, ҳамаш медавидам. Китикета, хай инай вискас сухойшай. Ирам ина вискас влажный. Баъд инай ванкот. Инай ванкотам аймаяй, perfect fit. Инам ё ҳамаш аймаянд. Бисёрай борои ма духтаро, шебаяй. Инай педигри барои собачкаяй ё. Инай чепи аймаяй. Баъд ина бо сухой чепи, педигри. Инам ё ҳама борои маянд духтаро. Мегум ку вкусуш беҳад бисёра. Инай дремисои боло висачиё ҳамаш аймаянд. Баъд бо савол додиянд ки вайтона до свидания. Савол додиянд қима майда кунактона айвал брес гирифте, не духтаро? Ман айвал брес соле ки омадам ами хонама гирифтам, беҳад фреб хӯрдум, бисёр чизора заказ мекардам. Мисол допустим маҳқулум намешид, хай бисёр чизо ма гирифтагиам. Бисёр чизое ки отмена мекардам, оказывается ҳар боре ки отмена мекунӣ ай сари ӯ бор 100-200 сом мегирифтиянд. Баъд барои ҳамин ман бас кардам уҷара, як бора ай картам 3-4 ҳазор снимат кардам, полни картама заблокировать кардам. Дига ман айвал брес ягом чӣ намехарам. Фақат ай Яндекс Озон. Ҳам уҷада выгодно аймада. Мада бонус бал ҷамъ мешава, ман ҳаваёра метавонам дар билет истифода барам. Мисол дар дига покупкаҳом истифода бурда мешава. Аввал бресда нестай хеле ба фикрам. Хай ман уже давно истифодаш намебарам. Ҳамо қима майдакнака савол додиянд ки ай ҷо гирифтӣ? Ай Челябинский гирифтам духтаро, вая ман 3 сол пеш гирифта будам, дар хотирам нестай рости гап. Ай кадом магазин? Ба фикрам магазини Дисней буд ё ки ҳамин производствое ки худшон буда чум гирифтам. Ҳамҷо чӣ кореда рафтам, дидам ки скидка рафтестай. Короче, якта сковородка блини пазак мегирӣ, димаш падарка мешава. Дромадам ҳамхе скидкаша, яке ҳами чашмам да ҳами ғалтид. Ман давно мехостам ҳами блендер бигирам.
баъд ҳамурам са скидка буд. Короче 3 та чиз гирифтам, арзон шид. Выгодно галтид гирифтам. Ина то ҳозира худо ба шукр истифодааш мебарам. бо савол додиян ки чиба саволора ҷавоб наметиҳам. Духтарако ҳамаша ҷавоб метиҳам. Чанд қайша ки успед кунам ҷавоб метиҳам. бовар мекунем ҳар рӯза навор ма сёнка мекунам, яхе вақт успед намекунам аппликовать кунам видеода, беҳад монда мешам. савол додиян ки ай шавҳара ҷудо шидагӣ. Не духтаро, ай шавҳарам ҷудо шидагӣ нестам. зиндагӣ мекунам қати шавҳарам. 4 та кӯдак дорам. имрӯз фақат духтарама шу метиҳам. инам хел духтаракои азиз. кадоме мисол ягон чира нафаҳмид, ҳамин силкаи зани меҳнаткашда бидроем. ҳамаи видеода ай аввал то охир нақл кардагием ки чӣ хел омадам, чӣ кор кардам. духтарако ози ма магазинма маҳкам кардам, дариш бо айқақои кору мешам. иншоаллоҳи раҳмон ҳамаи саволотона ҷавоб метиҳам. ина ман кора тамом кардам. шумаҳмадҷон ма айсадӣ гирифтам, магазин омадем, ярдичи хонада дар кор буд. ози мегирем, хона мерем. барои ай хона занг задан ки чанд қапас мешин, авхот тайёрай. представит куненака мерай авхотаки тайёр мехӯри, хонао тоза. и як мисол роҳат мекунида, ҳамаи чи тайёр мешини мехӯри. конечно хай благодарна модари азизам да. бовар кунем ин модаро як фариштаанд, фаришта. тамошобинони азиз, хеле миннат дорам барои саломи гарми бепоёни шумо ки ба модари ма мерасонед. обязательно саломи гарми шуморо ҳозир мерам ба модарҷонам мерасонам. комментариётона хондам, беҳад хушҳол шудам. бовар мекунем действительно ҳамин халқи мо як халқи чӣ хел бигем меҳнаткашанда, ҳамдигар фаҳмӣ доранд. раҳмати калон тамошобинон. ози харид ма ки кардам, мерам баъд ай пеш навора нишонтон метиҳам ки очаҷони ма чӣ тайёр кардай. бо авқоти дасти модар дигарай. бовар мекунед ҳар дафъа меомад меистода авқот мекард, мисол умоч мекуна, умочҳои ба мазза мекуна. ози ма элаки надорам, мега ки то элак нахарӣ дига намекунам. барои элакам безеб шидагӣ буд, пардохтам. ҳамура ҳол якта элак мехарам, баъд мумкин бикуна умочҳои ба мазза мекуна, очаам авқотҳои ба мазза мекуна. хеле авқотакоша ёд гирифтагим, не ки бо чӣ хеле вай ба мазза мекуна, аймал хе намебиёяд. ай магазин медроӣ, меги ки ҳичи намегирам, ҳамин чизи даркорӣ ма мегирам, мебурам. медроӣ бо иш даёдут мезана, иш даёдут мезана, я мебинӣ қариб хариди 4-5 ҳазор шидай. ая ҷиҳат бо нағзай бисёр чизо даку скидка мешава. мисол ҳастай чизоеш ки қиматай, бо ҳастай чизоеш ки ҳамо двайной арзон кардагиан. выгоднай да продукта хариданаш. духтаракои азиз, навора то охир тамошо кунед, ҳатман лайк кунед. дар тарафҳои Москва айнал зимистон кадай. мо ҳамаи чизи зимистонара шуштем, ҷобаҷо кардем, мода айсар бо ина зимистон шид. дилам намешавад ки ака ҳамаи ваёра бирорам. ҳай чӣ кор мекунӣ? магарам бо бикашӣ, бо бирориву наи бупӯшам, биравам, баъд бо и барфо ки тамом шид, бо бигирем айсар. ҳамаша шушта ҷобаҷо кунем. ҳай кадоме да ин тарафҳо боша, мебина ки чӣ хел барф задагиа. ба фикрам то ҳамин ҳафтара меган ҳам хел хисматӣ мекунам. ҳамин чоя ҳам қанағз мебинам духтаро.
хали нӯшиданашам приятный, запахшам приятный, запахи ароматный намекунаву хушхӯрай бигем чӣ қадar нағзай. Тез ай ҳамин мегирем, ҳамин бинем ки уже кам мондаида ва шишачаш сразу бо мехарам. Инам хеле духтаракҳои азиз. Оз дальше навор ай хона мешава. Памперсҳои Huggies дам скидка рафтистай. Арзон шидай. Якташ ман мисол 4 мегирам, Huggies труси нем, просто обычниша мегирам 2400 ай. Ҳозир скидка шидай 1600 сум шидай 54 та дора. Акмо ай гудакиш ҳамин да омахташ кардагем, ҳамин нағзай. Инам хетам шо бино. Дальше навори ма ай авқоти очаҷоно мешава. То охир тамошо кунен. Тамошо бинен хай. Ай ҳамин видеош маълумае ки чӣ хел бамаззае ай. Очаҷони ма оши тупаи руғанӣ кардай. Бовар мекунед ака одами гишна дай хунук ё гаштай кор кардай ҳеҷ хӯрдагӣ нест. Хай нами видеоша бинен чӣ хел бамазза тофтестай. Мемурам дари очаи алқоткунаки бамаззакунак. Духтарако кадоме ки очаша нағз бина обязательно лайк монаву слово модарҷон бинависа. Кадоме ки модарша нағз мебина. Инам хе авқотҳои бамазза мекунам барои фарзандош мемона. Хай духтаракҳои азиз, то навори оянда мо дар иштиёи таом.